тамошобинони азиз ва дӯстдорони санъати кино ва театри тоҷик, имрӯз 1 июли соли 2021 боз дар санъати ҳам кино ва ҳам театри тоҷик як талафоти бузург рӯй дод, ки ин марги нобаҳангоми шоҳсутуни санъати тоҷик, ҳунарманди нотакрор, ҳунарманди асил, ҳунарманде ки аз хурд то бузург ӯро мешиносаду эҳтиром мегузорад, ҳунарманди халқии Тоҷикистон, дорандаи унвони ба номи устод Абу Абдулло Рӯдакӣ ва инчунин якчанд унвонҳои баланди касбӣ, ҳунарманди ҳаҷви тоҷик, устоди бузургвори мо, устоди азиз, устоди ҳалиму меҳрубон Убайдулло Раҷабов дунёи фониро падруд гуфтанд. албатта ин ҳунарманди асил, устоди бузургвори мо устод Убайдулло Раҷабов дар чандин филмҳо ва чандин намоишномаҳои театрӣ ва инчунин саҳнаҳои ҳаҷвӣ барои тамоми мухлисон нақшҳои хешро пешниҳод намуданд. ва охирон филме ки устоди азиз нақш бозиданд, ин филми фариштаи умеди муассисаи давлатии Хатлон синемо аст. суханони моро пазируфтанд, таклифи моро пазируфтанд ва омаданд дар филм нақшофарӣ карданд. Кино ҳастанд устоди ҳаҷви тоҷик, ҳунарманди мардумии Тоҷикистон, ҳунарманде ки маҳбуби дили ҳамагон аст. Ин устод Убайдулло Раҷабов ҳастанд, ки ин як навигарӣ шуд барои муассисаи давлатии Хатлон синемо, ки дар якҷоягӣ бо ин ҳунарманди яъне ки маъруф кор карданд. бачаҳо бисёр бо самимият ҳамин касбу корашона дӯст медоранд, ҳаракат мекунанд ки як чизе ки дигарон нагуфта бошанд, накарда бошанд. анамин муносибатшон ба ман хеле маъқул аст. бисёр меҳрубон ҳастанд ва ман ҳам дар навбати худ кӯшиш кардам ки меҳрубон бошам бо онҳо. мо бо устод якҷоя кор кардем ва албатта дар бораи устод агар солҳо сухан гӯем камӣ мекунад. дар бораи меҳрубониҳои он кас, дар бораи ҳунари он кас бисёр устоди ҳалиму меҳрубон буданд, хушгуфтор буданд, хушкирдор буданд. албатта бо мо ҳунармандони ҷавон бисёр як муомилаи хуб доштанд ва ҳар пешниҳоде ки аз ҷониби мо буд ба хубӣ мепазируфтанд ва камбудиҳои онро ислоҳ намуда барои мо пешниҳод менамуданд. сад афсӯс, боз сад афсӯс мегӯем ки боз як шоҳсутуни санъати худро аз даст додем. баҳри охираташон мегӯем ки худованд ҷояшонро ҷаннат ва қабрашонро пурнур гардонад. ба наздикон, пайвандон ва хонадони устоди азиз ҳамдардӣ баён намуда ба онҳо сабри ҷамил хоҳонам.